Расман муҳориба дар вазни миёна байни ситораи нави UFC бо Никал бо рекорди 4-0 ва проспекти нав Трешон Гор бо рекорди 4-2 рӯзи 8 июл дар турнири UFC 290. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима камди вазни нимиёна UFC Колби Ковингтон Ҳамза Чимаевро таъқиб карда оиди ӯ чунин суханҳо гуфт: ин аблаҳ бо чеҳраи сагмонанд аз ман метарса. маҳз аз тарси ман ӯ ба вазни дигар гурехт. Медонист ки ман ӯро мешиканам. ӯ медонист ки бо ӯ чӣ гап мешава. агар ки ӯро бо ман дар як қафас маҳкам кунам, ӯ зидди ман ягон кор карда наметавонист ва ӯ ин чизро хуб мефаҳмид. ӯ чанд маротиба эълон карда гуфт ки омодааст ки ҳар рӯз, ҳар ҳафта муҳориба гузарона. аммо шумо дар ёд дорем ки охирон маротиба ӯ кай ба октагон баромада буд. ӯ киро шикаст додааст? ҳама шахсонеро ки ӯ шикаст додааст ҳозир дар тоб нестанд. пас барои чӣ ӯ дар хайп аст? ӯ як аблаҳи нобакор аст, гуфтааст Ковингтон. хотиррасон мекунем ки Колби Ковингтонро муҳориба бо чемпион Леон Эдвардс интизор аст. ана оиди Ҳамза Чимаев боша. пас имрӯз хабар баромад ки муҳорибаи ӯ зидди Пауло Коста дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 баргузор гардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир шуда метавонад. дар муҳорибаи асосии турнир боша чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев баромад мекунад. ҳозирашда маълум нест ки рақиби Ислам кӣ шуда метавонад, аммо бо эҳтимоли калон рақиби Ислам Махачев ғолиби муҳорибаи Чарлз Оливера ва Бенил Дариус шуда метавонад. ба фикри шумо дӯстон, муҳорибаи Ҳамза Чимаев зидди Пауло Коста чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расида метавонад? метавонем фикротонро нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи вазни ним сабуки UFC Макс Холлоуэй оиди рақиби дар пеш истодааш Арнолд Аллен фикрашро баён кард. фикр мекунам ки Аллен ҷанговари хуб аст. дар ин марҳилаи карьераи ма барои бо ман дар октагон ҷангидан ту бояд ки ҷанговари хуб бошӣ. барои бо ҷанговарони топ-5 ҷангидан ту бояд ки чунин имкониятро сазовор шавӣ. барои ҳамин Арнолд Аллен ҷанговари хеле хуб аст. ӯ ҷисман хеле хуб менамояд ва ӯ ҷанговари чолок аст ба монанди Жозе Алдо. ман сахт дидан мехоҳам ки ӯ дар муҳориба зидди ман чӣ нишон дода метавонад. пешгӯӣ кардан ки дар вақти муҳориба ӯ чӣ кор мекунад душвор аст, чунки ӯ дар ҳар як муҳорибаи худ ягон чизро тағйир медиҳад, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Макс Холлоуэй бо рекорди 23-7 ва Арнолд Аллен бо рекорди 19-1 аллакай шаби 16 апрел баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night хоҳад шуд. ва дӯстон, ба шумо тавсия медиҳем ки ин муҳорибаро тамошо кунед, чунки ҳамаи муҳорибаҳои Макс Холлоуэй беҳтарин муҳорибаҳоянд. тобови ҷангвари вазни нимиёна UFC Гилберт Бёрнс баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Хорхе Масвидал ба ташкилоти UFC ультиматум монд ва Дана Вайт ба ӯ ҷавоб дод. фикр мекунам ки муҳорибаи Леон ва Колби аллакай тасдиқ шудааст. танҳо корҳои хурд мондааст тамом. барои ҳамин ман ҷангвари эҳтиётӣ шудан мехоҳам. ман ҳозир ин чизро напурсида истодам, балки талаб карда истодам. пеш ман доимо ба зангҳои UFC ҷавоб дода ҳамаи муҳорибаҳоро қабул мекардам. акнун ман аз онҳо талаб мекунам ки маро ҷангвари эҳтиётӣ кунанд. ман зборҳои худро гузаронида ба Лондон сафар мекунам ва дар ин муҳорибаи унвони ҷангвари эҳтиётӣ мешавам. агар онҳо ин корро карданӣ набошанд, пас бигзор ки маро сар диҳанд ва ман аз пушти дигар корҳои худ мешавам. дигар шахсҳо дар дигар ташкилотҳо $миллион ба даст оварда истодаанд. ҳама чизе ки ман мехоҳам дар ин муҳориба ҷангвари эҳтиётӣ шудан ва дар муҳорибаи навбатии худ барои камарбанд ҷангидан, гуфтааст Бёрнс. ва дӯстон, Дана Вайт дар ин суханҳои Гилберт Бёрнс ҷавоби кӯтоҳ дода чунин гуфт: ин чиз ба ман писанд аст. чаро ки не? ту имконият дорӣ ки дар муҳорибаи Леон Эдвардс ва Колби Ковингтон ҷангвари эҳтиётӣ шавӣ, гуфтааст Вайт. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.